Assalomu alaykum Bahama. Mina расидем до аэропорти Тоҷикистон. Омадан ягон проблема нест бародарон. Рафтаса баъди ки рафтам хабартон мекунам. Аэропорт Тоҷикистон даем. Ина бародарони азиз, аэропорт Тоҷикистон. Азиз ҳама каса саломат бошед. Ина мо Тоҷикистонда растем. Бародарони азиз, ина Сомон Айр. Худо нигоҳбон тамоша сок саломат. Билетай Москва 3000, одамо 3500 гирифтам. Худо нигоҳбон тамоша. Ина миқомай чӣ фоида?